Кузеи назен саломати хуба ира бинен фасониша мука хушруча нигоҳ кунен киртача байни вай дора шортик дора ҳамқа фасон ай материали и рубашкаи аҷоибот нархаш 35 сомон. Ина марҳамат касе дар кораи биёен чанд расветка дора. Агар сета гирен сеташ 100 сомон меша, яъне 33 сомон меафта. Леки агар ки мисол якта гирен яками двойка 35 сомонай. Иҷа двойка бисёрай. Ина нигоҳ кунен. Инаи двойка омадагиай бирмуда дорако ҳам остиндор ҳам бе остин духтаракода марҳамат 35 сомони духтаро сета гирен 100 сомон. Анаи бачагиё омадагиян шортик доро. Ина бинен шортикои ваини доран хушру. Ай брукои ваини доран хушру. Ина инош бирмудаян. Ана баъд ина ино ҳастай. Баъд духтаро бори новинка ина ино марҳамат 35 сомон донадай оптумда сеташ 100 сом меша. Оптум нева ами сета гирен 100 сомонда метиян. Мана нигоҳ кунен чихе вишивка дори хушру. Бори гуванҷу бори бишкека иҷада. Яъне бори Қирғизистон. Хулас мана иша бинем бо чихе хушру. Мана брукакошон военни мекофтен духтаро. Ина омадай инаи моделшам ҳастай. Баъд анаи шортикдорора бинен хушрӯе ҳаст ки материалакошон. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 7 дарвоза духтарако. Ира бинен охе 7 дарвоза подвал тамошобино. Мана дуюм қатор миёен. Ами 7 дарвоза ки дромаден дуюм қатор биёен. Баъди магазини Умеда мешавад дасти чап. Ина инош бо хушрӯай. Мана диден ҳамаш бо ҳамхе бирмудар дора брук дора. Инем двойко ҳамаш новинка тамошобино. Оз бо дигар новинкошонам нишон метим. Касе дар кораи биёен. Инаи ба материалшам қа хушрӯай духтаро. Мана аз 6 моҳа то 1 сола размер мешава. Ина иношам аз 6 моҳа то 1 сола размер меша. Ина инош бо калонтаран. Иш то 5-6 солара мешава размер. Ана ино боша то 3 солара да тақрибан размер мешава. Хулас ана иношам фасон. Мана шортикошон кати. Мана ҳамаш бори нав духтаро. Бори фасон. Ана баъд двойкора мепирсиден. Двойкои калон бо омадагиай духтаракода. Ҳамаи ҳамино 3 донаш 100 сомона. Мана чӣ моделе ки мехоҳен. Ана баъд ям хушрӯе ҳаст ки бинен ҳам шортикаш фасонай ҳам футболкаш качествои беҳтарин дора. Аз ана ино пирсида будан чанд касо омадай наёфтай марҳамат духтарако бори нав овардагиян ҳастай. Мана ин моделора шумо ба ҳазур пайдо карда метавонен. Ина иношам хушрӯи аст ки остин дорак бе остин ина капюшон доро остин калтоҳо. Хулас ҳамаи ҳамин 3 донаш 100 сомон. Анаи киртакои папли набинен духтаро киртапочаан. Мана фасонак донаш 35 сомон. Ана баъд бори навай шортикаш кати иям ҳамхай 35 сомон духтарако. Агар оптум гирен яъне сета гирен 100 сомон меша сеташ. Ана баъд военни мепирсан. Ина военни формои хушрӯмадай иям 3 донаш 100 сомон брижаш катиай.